ассалому алайкум ватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам банда Ҳусейн Нурдинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. Ҳамватанони азиз, инак моҳи шарифи Рамазон низ кам мондан, рӯзҳои бошумор мондан, даҳи охир аст ки ин даҳи охирро ном мебаранд наҷот аз оташи дузах. Шабу рӯз дар дуо бошед, дуогӯи ватан модар бошед, дуогӯи мо бошед. Ҳамватанони азиз, ҳамеша дар амони Аллоҳ бошед, дуогӯи мусофиро, ғарибо, муҳоҷиро бошем. Иншоалло дуогӯи якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем. ҳамватанони азиз, хостам барои шумо як хабари навро ки дар барномаамон ин мақсад инро ҳам пеша гирифтем. Бисёр бародаро мақсад савол медиҳанд, мепурсанд чӣ хел анкетаро пур кардан лозим аст. мо мана иншоалло як бародар ёфтем ки анкетаи мо шуморо пур мекунад. Ногуфта намонад, барои анкетае ки дар Англия мақсад пур мекунед, паспорти тоҷикӣ лозим, паспорти загаран, паспорте ки мақсад загарани шумо лозим. Баъдан дар ОМВД ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷойи зист ки мақсад шумо суди мист надоред, судшудагӣ нестед. Баъдан пропискае ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунед. Баъд ғайр аз прописка, баъд духтур, айни ҳамон агар патент кардагӣ бошед, ҳамон духтуре ки аз патент гузаштагӣ ҳастед, ҳамон сурат мегиред, ба мо низ равон мекунед. Ман номерои ватсапа барои шумо мегузорам. Ногуфта намонад, билетҳои арзон дорем иншоалло. Билетҳо авиакасса коркард истодааст. 24 соат иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. Баъдан ногуфта намонад, барои касое ки прописка лозим, пропискаи мақсад дилпур, ҷои пропискамонӣ дорем иншоалло. Прописка мемонем, меред резинови не, дӯстои азиз, дилпур аст. Меред прописка монда патент кардан метавонед. Иншоалло ҳаракат кунед, қонунро риоя кунед, аз рӯи қонун зиндагӣ кунед. Дӯстои азиз, мана дурӯз пеш се дӯстои мо депортатсия карданд. хоҳед ки иншоалло дилпуру мақсад чӣ гӯям, дилпур аз кӯчаҳои Россия гардед, документ кунед, хубаш документ кунед. Як кори назовед, документ кунед, дилпур мегардед. Гапро зиёд намекунем. дӯстои азиз, номерои ватсап, номерои телефон дар зери навор мешавад. Занги шуморо интизор ҳастем. Бохи дар амони Аллоҳ бошед.